тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои ногувори он, хушксоливу камобӣ ки солҳои охир дар минтақа ва ҷаҳон идома дорад, сокинони сайёраро ба ташвиш овардааст. ба амал омадани тӯфон, обхезӣ, боришоти аз ҳад зиёд ва омадани сел, аз байн рафтани олами наботот ва ифлосшавии қабати атмосфераи замин аз таъсири инсон ба табиат ба ҳисоб рафта, партоби газҳои гулхонаӣ ва зиёд шудани партовҳои пластикӣ дар сайёра аз омилҳои асосии тағйирёбии иқлим мебошад. ин мушкилӣ дар паёми навбатии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 28 декабр ироа гардид, мавриди таваҷҷӯҳи хоса қарор гирифт. тағйирёбии иқлим аз як ҷиҳат агар дар ба амал омадани ҳодисаҳои табиӣ дар сайёраи замин гардад, аз ҷониби дигар боиси вазнин шудани таъминот бо маводи ғизоӣ ва оби босифати нӯшокӣ дар бисёр кишварҳои ҷаҳон мегардад. Президенти мамлакат дар паём ба Маҷлиси Олӣ таъкид намуданд ки бо дар назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар кардани вазъи экологии кишвар, инчунин муҳайё намудани шароити ҳарчи беҳтар ва мусоиди зист барои аҳолӣ, ба ҳукумати мамлакат, Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва тамоми сохтору мақомоти давлатӣ супориш доданд ки барномаи мушаххаси давлатӣ оид ба кабудизоркунии мамлакатро барои давраи то соли 2040 қабул ва амалӣ намоянд. бо ташаббуси президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардидани қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо эълон кардани соли 2025, инчунин 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии прияхҳо ва таъсиси хазинаи байналмилалии ҳифзи прияхҳо барои ҷомеаи ҷаҳонӣ муҳим ва мояи ифтихори мардуми шарафманди тоҷик аст. мо бояд тадқиқотҳои бунёдии худро дошта бошем ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд эътироф шаванд. нисбат ба прияхҳо маълумотҳои илмӣ кам андар кам ҳастанд ва пешниҳоди ҷаноби олӣ оид ба рӯ овардан ба прияхҳо ин як такони нави худ мебошад. мо мисол 12 қисми феҳристи прияхҳо ёки каталоги прияхҳоро тайёр кардем ва бо навбат онҳоро мо таҳлили таҳризӣ намуда онҳоро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод мекунем. ин феҳристе ки мо имрӯз аз нуқтаи назари хеле ҳам асоснок аст ва ҳар як прияхе ки аз байн рафтааст онро мо координатораша дорем ва онҳоро мо мукаммал омӯхта истодем ва пайдарҳам то соли 25 онҳо ба чоп мерасанд. имрӯз дар ҷаҳон минтақае нест ки дар масъалаи захираҳои об мушкилӣ надошта бошад, зеро тамоми самтҳо ва соҳаҳои фаъолияти инсонӣ бо захираҳои об алоқаи зич доранд. захираҳои об на танҳо неъмати бебаҳо, балки меҳвари асосии рушди устувор мебошанд ва ин фаъолияти дастаҷамъона ва муносибати ҷиддиро ба истифода ва ҳифзи ин захираҳо ба хотири наслҳои оянда тақозо мекунад. бахши асосии захираҳои оби Осиёи марказӣ аз кӯлу обанборҳо ва дарёҳои Тоҷикистон сарчашма мегиранд. дар сурати коҳиши оби дарёҳо ба соҳаи кишоварзӣ хисороти зиёде хоҳад овард. вале тағйирёбии иқлим таи чанд соли охир боиси кам шудани прияхҳо гардидааст. ҳоло дар тамоми сайёра норасоии оби нӯшокӣ ба қайд гирифта мешавад ва ин раванд сол аз сол мушкилтар мегардад. обшавӣ бо суръати прияхҳо дар баробари зиёдшавии истеъмоли об ки бо афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад, метавонад ба оқибатҳои манфӣ оварда расонад. ҳар як фарди ҷомеа бо роҳи кам кардани партови газҳои гулхонаӣ, ниҳолшинониву кабудизоркунӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои об, яъне ба хотири наҷоти табиат ва инсоният, тадбирҳои бетаъхир ва муассир андешад. ворид гардидани ҳавои гарм ва ба хушксолӣ оварда расонидани вазъи боду ҳавои имрӯза, инчунин зиёд гардидани чангу ғубор ба солимии инсон ва ҷомеа низ таъсир мерасонад. дар ҳақиқатан дар солҳои охир ёки ки дар 10 солаи охир кам мушоҳида гардидани боришотҳои барфӣ ва хусусан боришотҳои шиддатнокияш баландтар ё зиёдтар дар кулли мавсимҳои гуногун кам мушоҳида мешавад ва инчунин пайдарпай баланд шудани ҳарорати ҳаво ва то 2-3 дараҷа аз меъёри муқаррарӣ баланд гардидани он дар фасли зимистон ё дар фасли сармо сол ба сол мушоҳида мегардад ва ин сол мисоли он шуда метавонад ки дар қисми зиёди минтақаҳо ягон ҷумла минтақаи Осиёи марказӣ ва шимоли Афғонистон дар натиҷаи кам бурдани боришот ва як бора баланд гардидани ҳарорати ҳаво аз моҳи апрел сар карда то моҳи октябр боиси тез ҳаракат кардани анбӯҳи ҳаво ва дар дохили он ҳаракат кардани чангу ғубор ба минтақа буд ва аз он ҷумла мо шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯз яъне қариб аз моҳи май сар карда
то ба имрӯз ҳаракати чангу ғубор дар қисми зиёди минтақаҳои ҷумҳурӣ аз он ҷумла дар вилояти хатлон дар қисмати ҷанубӣ ва дар худи шаҳр душанбе мушоҳида карда истодем. буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим, норасоии ғизо ва оби нӯшокӣ дар ҷаҳону минтақа ва паёмадҳои онҳо моро ба андешидани тадбирҳои зарурӣ водор месозад. ҳамзамон тағйирёбии иқлим ба ҳаёт ва саломатии инсон низ таъсири бевосита мерасонад ва дар солимии ҷисмонӣ ва рӯҳии мо нақши муҳим дорад. ин омилҳо сабаби аз байнравии экосистема, пайдошавии бемориҳои гуногун ва фавти одамон мегарданд. аз ин рӯ ҳар як сокини мамлакатро зарур аст ки нисбати табиати худ ғамхор бошад ва барои ҳифзи он якдилона талош намояд.